Ина бародаро грузовой танген. Чандум сол ака? Соли баромадаш 2006 солай. И сӯзишворӣ чи ай? Бензини холӣ ай бародаро. Мотори чанд ай? Мотор бародаро 1.3 ай. Коробка передачи механик. Як тон бор мекунад бемалол. Ҳуҷҷат дора? Ҳуҷҷат грузовой дора, солонаш тамом шуда. Солонаш тамом шуда. Агар бародаро грузовойда ҳуҷҷат дора. 4 баллонаш нави созай. Моторш як чанд аст? 1.3 ай? Мотор 1.3. Ира чанд мегӯй? Бензин холӣ. 20,000 сомониш мега бародаро бо савдо мешавад. Номери телефону чанд? 915 19 09 00. Ина бародаро як тон бор мекунад. Занг занед бо савдо мешавад. Ина бародаро танген соли баромадаш 2007 солай. Сӯзишворӣ газ бензинай. Мотор як ягай? Моторш як як бародаро. Ина салон. Ҳуҷҷат дора ака? Чанд қайда ҳуҷҷатҳо? Январ кадагиям. Ими январ бародаро кагел, як сола ҳуҷҷат ҳаст. Коробка передачи механик. Ина мотор. Чандиш мега ира ака? Не, не, ам 20 мега бо савдо мешава. Як капоча ҳуй мекунӣ ака? Ай ҳуйш кем. Ина бародаро моторш ау дуруна ира. Ира моторш да тай сиденикая? Моторш да тай сиденикай бародаро. 20,000 сомониш мега бо савдо мешава. Ин номери телефон ту чандан ака? Номери телефон бародаро 907 74 85 74. Занг занед 20,000 сомон бо савдо мешава. На танген. На бародаро мини трактор хати ришқадравакшай. И замин ҷифт мекунад ё? Заминам ҷифт мекунад бародаро. Плоки д корпуса мебандиш бародаро кор мекунад. Ҳамаш соз. Чанд мегӯед нархша ака? 20,000 сомониш мегам бо савдо мешавад. И бо аю 20 савдо мешавад? 20 савдо мешавад. 16 ҷой сумгириш. 16 та ҷой сумгириш мешавад бародаро. Дигар ӯ мега арзон намешавад. И ҳамаш соза ё? Гарантия метим ҳамаша. Ина бародаро. Номери телефону чанданд? 901 901 30 30 07 02. Занг занед бародаро бо савдо мешавад. Ина бародаро грузовой барои боркашӣ савдош. Чандум солай гуфти ака? Соли баромадаш 2008 солай. Пробег 661,000. Коробка передачи механик. Моторш чанда ака ира? Моторш бародаро як ягай. Беҳад кам мехӯра. Чанд тон мебара? 1.5 тон бародаро борш мекунӣ. Як капоч ҳавой мекунӣ? Амта, бародаро бахшиш моторш тай сиденик да хеле дида намешава. Чандиш мегӣ? 25 мебахшед. 25,000 сомониш мега бо савдо мешава. Номери телефон ту чандан ака? 93 191 191 47 77 47 72 бародаро занг занед бо савдо мешава. На бародаро Старекс чандум сола гуфти ака? Соли баромадаш 2000 сол. Сӯзишворӣ газ холӣ ака? Сӯзишворӣ гази холия бародаро. Дута электропакет дора. Коробка передачи механик. Моторш чанд ай? 3 ай? Объем мотор 3. Пробегш ина бародаро намедонам тоғри ҳаст нест 123,000 мега. И ҳуҷҷат дора ака? Чанд қайда? 5 моҳига бародаро ҳуҷҷат дора. Як капот чавӣ мекунӣ? Балоно шина созам бародаро. Чанд мега нархша? 33,000 сомониш мега бародаро бо савдо меша. Расходиш хеле ака? 20 сата? 100 километр да бародаро 20 литр салат. Эй, утари мешуда. Газ. Номро телефон ту чандан ака? Миёна 907 85 95 85 бародаро занг занед бо савдо мешава. Балонош нави созан. Ина бародаро Дайво Ламбо соли баромадаш чандум сол ака? 14. Соли баромадаш 2014 солаи сӯзишворӣ бензини холӣ ака? Гази холӣ ая сӯзишворӣ гази холӣ бародаро. Мотор чандай? Як як. Мотор бародаро як як ай. Мотор шайда иҷа? Ина бародаро мотор. И ремонт пемонди хеле осон меёфти, а? Ҳуҷҷат дора ака? Як сола бародаро ҳуҷҷат ҳаст. Як номрш мезанӣ тамом, бародаро, як номрш мезанӣ тамом. Моторш як як ай мега. 10 тада 140,000 километр мегардӣ. Ин номраи телефон ту ҳам ён ака? Ина бародаро 919 91 35 02 занг занед бо савдо мешавад. Нархша чанд гуфти ака? 55, 55,000 сомониш мега. Занг занед бо савдо мешавад. И чанд хаб бор кам мешава? Як тон, як тон бародаро бемалол бор мекунем. Ина танген бародаро соли баромадаш 2008 солаи сӯзишворӣ газ бензин ака? Бензини холӣ. Сӯзишворӣ бензини холӣ бародаро. Моторш як яга? Аю пара, аю пара. Моторш як яга бародаро. Коробка передачи механика. Ина состояние мошин дурунаш. И ҳуҷҷат чанд қайга дора? Ҳуҷҷат полная, як сола. Як сола, я? Як сола бародаро ҳуҷҷат ҳаст. Балонош чор балонаш навай. Ира чандиш меге? 15,000. 15,000 сомониш меге. Савдо меша бо? Ира расходиш хеле ака? 100% ака. Расходиш созая, ягон камбудӣ нест. Ягон ҷавоб мегирад. Ина бародаро ҷавоб медиҳанд. Номраи телефон ту чанд ака? 4 0 260. 4 0 260. Занг занед бародаро бо савдо мешава.